салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як торти ирисро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст 4 дона тухм, шакар, скушонка варёнка, маска, орд, сода, уксус ва ҳатман ки асали обакӣ. Дар аввал мо 4 тухмро гирифта на ҳамин хел бо миксер кам шакар андохта кам 100 грамм шакар меандозему то пена бароварданаш на ҳамин хел лад мезанем. бояд то ҳамин дараҷа лад занем. мо баъдан анамон асалро ҳамроҳ мекунем, асали обакиро ва ҳамин хел бо қошуқ ё ин ки ҳамин хел мекобем. баъдан каме ҳамин хел месозему омехта кардем. дар ин ҷо як қошуқча сода ва як қошуқча уксусро бо ҳам якҷоя мекунем. ҳамин хел ва ба ҳамон тести тайёр кардаамон ҳамин хел ҳамроҳ мекунем ва каме омохта месозем. боз омехта мекунем ки ба ҳама ҷояш як хела сода расад. ба миқдори як қошуқ мо дар ин ҷо какао андохтем. боз омехта мекунем какаоро низ на ҳамин хел ки омехта кардем. баъдан ордро меандозем ва бо ҳамин хел лопаткача ҳамроҳ мекунем. оҳиста оҳиста то ҳамин хел як ранг шуданаш омехта месозем. бояд хамира на ҳамин хел бошад ва хамирҳоро ҳамин хамири тайёр кардаамонро аз мо 3 коршуд на ҳамин хел тақсим мекунем ва ба муддати 7-8 дақиқа дар тафтон мегузорем. ана ҳамин хел пухт. дар ин ҷо мо кремашро тайёр мекунем. маска ва скушонка варёнка. дар аввал каме маскаро лад мезанем, пас он скушонка варёнкаро меандозему ба муддати 4-5 дақиқа лад мезанем то ҳамааш хушрӯ якҷоя шудана. ҳамин хел якҷоя шуд. мо дар ин ҷо маскаи шедра ё лета истифода бурдем. хубтараш рама хубтар аст. ҳамин хел корҷҳоро мегирем, кунҷҳояшро мебурем, ҳамашро ба як андоза як хел мекунем ва ба ҳар қабат крем мемолему. ба ҳар қабаташ як лухт. боз ба дуюм қабаташ мемолем. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. касе таза ба канали мо пайваст шудааст, хуш омадааст. раҳмат барои омаданатон. умедворам ки то охир бо мо мемонед. ана ҳамин хел сеюм қабатро низ мондему. ана ҳамин хел гирдҳояшро низ бо крем ана ҳамин хел пур кардем ва аз ҳамон кунҷҳои буридаамон ана ҳамин хел ороиш медиҳем.
мо дар ин ҷо боз майдаи аз ками майдаи пичин дорем. ана ҳамин хел бол мемолем ва дар болояш ана ҳамин хел оро додем. бо сукшонка варёнка тайёр шуд. ҳатман тайёр кунед, хело бомазза, пушаймон намешавед, камхарҷ, ҳамгӯе мешавад. ба ҳама иштиёи таом хайр. дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.